Айё, мардум, мошинча чӣ хелай? Қуртобхона офишал буридум 010, дидем. Э, брендар шенаиҷа, е, мошинчара дидем, чӣ хелай? Э, дарош автомат, е, автомат. Чо кади, О, ғал брачка, шашли биё. пухтесай. Калидора мара, ака. Бо ягон кор накунем мошина, фаҳмидем? Чо кади, тенҷи? Куман бирам, я Мунирара хабар гирум. Чо кади, Мунира? О, о, иёра бин. Нараси барои меҳмонон. Эй, на, тама гирум, на, рафтум ман. Эй, чикор кардааст шумо? Эй, компот, шоколад, мевагӣ, ҳамиҷа хондестему. Ина, эй, эй, бо Ака, шумо чо омаде, не, кардӣ? бренда шек намемоне, кам мардум як кор шакину хия мошинчара бинем, охи. Ку чӣ хел омада мошинча, на буридем да ҳаёт мо. Ой, шашликора би, ранги гӯшти моҳӣ шида, э. Чо О, кади? ҳамсиниф, мошин муборак О, шавад. раҳма, раҳма, мошинчара диди, девона, О, э. кадом розыгрыш буридиша? Қуртобхона, қуртобхона. Э, ин бозиро Ака, медонед бозӣ шумо, мекунед, ина мира ака? ман мебирам, шумо тақсим мекунед, фаҳмида? Ин бозӣ ман медонед, на? Ина рафтум як. Чо кади? Э, О, ака, сияи духтарум. мая.